салому алайкум бародарони азиз, манам бо шумо Сулаймон ТВ дар набори имрӯза чӯҷаҳои фурӯшӣ. ин касе да чӯҷа чанд дар кораи марҳамат занг занед. чанд сом? оптовиш 1,5 сомонӣ. Доставкаш чия? Доставкаш ҳам ай тарафи нами бародар бой Муҳаммад. Оҷиҷон номрот як гап зан. 909 66 64 71. марҳамат метавонед нами номрот занг бизанед, заказ кунед. иншалло ки бурда соқ саломат чӯҷаотона мерасонад. иҷода мукиёлам доран а? чӯҷа 5700 дона ҳозирашда ҳаста. мақсад ягон каса дар кор боша метавонед занг бизанед, чӯҷаҳоро дастрас мекунед. қариб 6000 дона чӯҷа. инаёша заказ кардан мебарем шуна. дастгирирам фаромӯш намекунед. дастгири шумо якта лайк ба хотири пешравии канал. буқи сарбаланд бошен, бемор нашавед. мардуми ғариб тона нигоҳ кунед. ҳамун номрои гуфтагӣ қатъи занг бизанед. иншолло ки чанд дона дар кор боша дастрас мекунед.